дандонҳои инсон на танҳо вазифаи майда кардани маводи хӯрокаро иҷро мекунанд, балки барои саломатии умумии ҷисм хеле муҳиманд. онҳо дар ташаккули нутқ ва нигоҳ доштани сохтори чеҳра нақши калон бозида, ҳамзамон чун монеаи муҳофизатӣ байни холигоҳи даҳон ва муҳити беруна хизмат мекунанд. дандонҳои одамони қадим сарчашмаи беназири иттилоот мебошанд, ки ба олимон имкон медиҳанд ба гузашта назар афканда сохти зиндагии ниёгонамонро ошкор созанд. бозёфтҳои археологӣ дар бораи маҳсулоти ғизоӣ, солимӣ, тарзи зиндагӣ ва ҳатто ҷараёни муҳоҷирати ҷомеаҳои қадим маълумоти арзишманд медиҳанд. дандонҳо инчунин бо ягонии биологӣ буда, маълумотро дар бораи бемориҳо ва вазъи саломатии одамон нигоҳ медоранд. аз ҳолати сир ва мавҷудияти аломатҳо дар дандонҳо метавон сифати ғизо, беҳдошти даҳон ва саломатии холигоҳи онро дар маҷмӯъ муайян намуд. дандонҳо дар давоми ҳаёти инсон ба бемориҳои гуногун гирифтор мешаванд, ки онҳоро ба маризиҳои кариесӣ ва ғайрикариесӣ ҷудо мекунанд. дандонҳо на танҳо аз сабаби кариес ё пулпит вайрон мешаванд. як гурӯҳи калони бемориҳои модарзодӣ ва пайдошудаи ғайрикариесӣ вуҷуд доранд, ки барои солимии дандонҳо хатари зиёд пеш меоранд. ҳолати модарзодӣ ин бемориҳо хеле каманд, дар ҳоле ки ихтилоли омилӣ дар нисфи беморони калонсол ташхис карда мешавад. аломати асосии нуқсонҳои ғайрикариесӣ осеби бофтаҳои сахт мебошад, ки ба чашм намоён аст. сири дандон тобиш, сафедӣ ва шаффофияти худро гум мекунад, кунд мешавад, доғҳо ва нуқсонҳои дигар дар он пайдо мегарданд. ҳангоми зарар ёфтани бофтаи сахти дандон, аломати дуюми хос, баланд шудани ҳассосияти дандонҳо ба вуҷуд меояд. бемориҳои ғайрикариесии дандонҳо як гурӯҳи касалиҳое мебошанд, ки пайдоишашон бо таъсири омили микробӣ алоқаманд нест. онҳо ҷамъи маризиҳое ҳастанд, ки бо вайроншавии сир, дентин, функсияи хоидан ва нуқсони эстетикӣ ҳамроҳ мешаванд. афзоиши мунтазами ин патология бо сину сол зиёд мегардад. дар одамони синашон аз 18 то 25 сола шиддатнокии гирифторӣ ба ин гуна мушкилоти дандон 5%-ро ташкил медиҳад, дар ҳоле ки дар ҳар дуюмин шахсони синни 45-65 сола хурдашавӣ, ҳассоснокии баланд ва нуқсонҳои фонашакл мушоҳида мегарданд. эрозияи сири дандон бошад, бештар дар мардони солхӯрда ба қайд гирифта мешавад. бемории флюороз дар минтақаҳое ташхис карда мешавад, ки миқдори фтор дар 1 литр оби ошомиданӣ аз 1,5 миллиграмм зиёд аст. шикоятҳои аввалин дараҷа ба пайдоиши нуқсони эстетикӣ алоқаманд мебошанд. ҳангоми ба вуҷуд омадани бемориҳои ғайрикариесӣ, баъзан ҳассосияти зиёди дандонҳо ба қайд гирифта мешавад. осеби дандонҳо вобаста ба хуруҷи беморӣ бо вайроншавии бофтаҳои сахт алоқаманд мебошад. дар муҳити мо дар тоҷикистон ба ғайр аз бемориҳои кариесӣ бештар боз бемориҳои ғайрикариесӣ дида мешаванд. бемориҳои ғайрикариесӣ омилҳои гуногун мешаванд. омилҳои пайдоиши бемориҳои ғайрикариесӣ ҷузъӣ ва умумӣ ёки эндогенӣ ё экзогенӣ шуда метавонад. вобаста ба намудашон бемориҳои ғайрикариесӣ ба дохил мешаванд флюороз, гипоплазия, дандонҳои тетрасиклини, нуқсони фонашакл, эрозияи дандон, шусташавии дандонҳо, бемориҳое ки ҳассосияташон баланд аст, ба ҳамин намудҳо бемориҳои ғайрикариесӣ ҷудо мешавад. ин беморӣ ҳам дар дандонҳои ширӣ дида мешавад, ҳам дар дандонҳои доимӣ дида мешавад. дар дандонҳои ширӣ бештар намуди гипоплазия, амилогенез ё ки дентиногенез дар кӯдакон дида мешавад. дар тоҷикистон бештар бемориҳои ғайрикариесӣ, нуқсони фонашакл ва флюороз дида мешавад. барои чӣ? барое ки мо ҳамон муҳитҳое дорем, ки миқдори фтор дар таркиби об зиёд мешавад. масалан гирду атрофи шаҳри душанбе, масалан ноҳияи турсунзода, миқдори фтори обашон ки зиёд аст, аҳолие ки дар он ҷо зиёд зиндагӣ мекунанд, аз зиёд будани фтор дар таркиби обашон мақсад дандонҳои онҳо ба ҳамин беморӣ гирифтор мешаванд. ташхиси бемориҳои ғайрикариесии дандон ба ҷамъоварии шикоятҳо, тартиб додани таърихи беморӣ, гузаронидани муоинаи ҷисмонӣ ва усулҳои иловагии тадқиқот нигаронида шудааст. ҳангоми вуҷуд доштани бемории гипоплазия, духтур дар рӯи дандонҳо доғҳои ягонаи симметрии дорои ранги зарди паст ё баландро муайян мекунад. дар баъзе минтақаҳои дандон аплазияи мавзеи сир метавонад ба амал ояд. ҳангоми флюороз рахҳои сершумор
доғҳо ё нуқтаҳои зардранг ошкор карда мешаванд. Дар шаклҳои эрозивӣ ва шикананда шикастани сир ба амал меояд, аломатҳои ҳассосияти патологӣ зоҳир мешаванд ва талафи бофтаҳои сахти дандонҳо мушоҳида мегардад. гиперплазия бо пайдоиши қатраҳои сир бо қутри 4 мм дар минтақаи гарданаки дандон ба амал меояд. фарқияти бемориҳои кариесӣ ғайр аз кариесӣ дар он мебошад ки бемориҳои ғайрикариесӣ новобаста аз сатҳи кариесӣ бошад. дар сатҳи фиссураи дандон бештар кариес аз сатҳи фиссура сар мешавад ё ин ки аз сатҳи пигментнокии ҳамон кариес мақсад фарқ мекунад. масалан дар бемориҳои ғайрикариесӣ нуқсони фонашакл аз сатҳи гарданаки дандон бо хурдашавии эмали дандон сиёҳ нашуда, балки пигментатсия аввал рангаш хокистаранг мешавад, оҳиста оҳиста сиёҳ мешавад. дар бемориҳои ғайрикариесӣ бештар ранги хокистаранг дар онҳо дида мешавад. хурдашавии эмал аз сатҳи масалан гарданаки дандон сар мешавад. нуқсони фонашакл ин дар натиҷаи деминерализатсияи эмал дар гирди гарданаки дандон дида мешавад. бештар дандонҳои фронталӣ, яъне дандонҳои пеш ба ин беморӣ гирифтор мешаванд, ё ин ки дандонҳои фронталӣ дар беморҳо дида мешавад. ҳар як беморӣ флюороз, гипоплазия, нуқсони фонашакл вобаста ба ҳамин бемории худ дараҷанокӣ дорад. мақсад ҳаст беморе ки флюороз дорад метавонад дар флюорози сатҳӣ мешавад, флюорози чуқур мешавад. бо ҳамин дида мо ба беморон ташхис мегузаронем. бемориҳои аз ҳама маъмултарини осебҳои ғайрикариесии дандонҳо соҳишёбии патологӣ, эрозияи бофтаҳои сахти дандонҳо, гипоплазияи сири дандон, нуқсони фонашакл ва флюороз мебошанд. аксар вақт ин гурӯҳи бемориҳо натиҷаи як касалии асосӣ ҳастанд ки нишонаҳои он метавонад фавран намоён нашаванд. ин омилҳо вайроншавии мубодилаи моддаҳо, аз ҳад зиёд шудани миқдори баъзе микроэлементҳо дар ҷисм ва ғайраҳо мебошанд. аз ин рӯ ҳангоми пайдоиши ин бемориҳо ҳолати солимии бадан бояд ҳамаҷониба ташхис карда шавад. дар байни олимон ва табибон оид ба пайдоиш ва инкишофи аксари бемориҳои ғайрикариесии дандонҳо назари умумӣ вуҷуд надорад. паҳншавии гурӯҳи якуми ин бемориҳо дар миёни аҳолӣ маъмулан паст буда, ба гуфтаи муаллифони гуногун аз 5 то 14% ташкил медиҳад. онҳо дар кӯдакон дар давраи пеш аз таваллуд ва кӯдакӣ дар марҳилаи ташаккул ва инкишофи фолликулаҳои дандон, яъне пеш аз баромадани дандонҳо дар холигоҳи даҳон ташаккул меёбанд. ин осебҳо дар натиҷаи вайроншавии дифференсиатсия ва ташаккули бофтаҳои сахти дандон ё минерализатсияи онҳо ба амал меоянд. аксар вақт ҳама марҳилаҳои дар боло зикршуда, масалан аз сабаби таъсири омилҳои номусоид якҷоя мешаванд. чунин омилҳо ихтилоли ирсӣ, маводи гуногуни физикӣ ва кимиёвӣ мебошанд ки ҳам аз ҷиҳати қувва ва ҳам давомнокии таъсир аз меъёри танзимкунанда зиёданд. доруҳо пеш аз ҳама антибиотикҳо ва гормонҳо, инчунин металлҳои вазнин ки ҳангоми ҳомиладорӣ ё дар солҳои аввали ҳаёти кӯдак ба бадани модар ворид мешаванд, метавонанд боиси пайдоиши нуқсонҳои ғайрикариесии дандонҳо гарданд. мисоли ин вайрон шудани минерализатсияи сир ки дар натиҷаи гипервитаминозӣ Д ё норасои он ба вуҷуд омадааст. дар байни гурӯҳи дуюми бемориҳои ғайрикариесии дандонҳо дар амалияи клиникӣ эрозияҳо, нуқсони фонашакл ва соидашавии патологии дандонҳо бештар маъмуланд. зуҳуроти умумӣ ва хоси ин шаклҳои осеби дандонпизишкиро аз даст додани бофтаҳои сахти дандон ҳангоми ҷараёни шадиди беморӣ ки ба категорияи музмин тааллуқ дошта дорои хусусияти давравии инкишоф аст, дар бар мегирад. омилҳои пайдошавӣ метавонанд аз вақти инкишоф ёфтани ҳамон фолликулаи дандонҳо дар батни модар аз ҳафтаи 5-6 ҳафтаи ҳомиладорӣ пайдо шавад. масалан гипоплазия ё ин ки гиперплазия ё ки амилогенез дорем, дентиногенез дорем ки пурра инкишоф наёфтани эмали дандон ё ин ки дентини дандон мебошад ки ин метавонад дар вақти ҳомиладории модар амон эмали дандон инкишоф намеёбад. кӯдак баъди дандони
шириро баровардан вай пурра мебарад аллакай маълум мешавад гирди ҳамон дандон сатҳи милку дандон як рах ё ин ки як доғи хокистаранг пайдо мешавад. Дар ҳамин ҳолат аллакай ба мо маълум мешавад ки ин дандон дандони модарзодӣ мебошад. Дар вақти мақсад модари ҳомила бисёр ягон доруҳои мақсад ҳисоби гормонҳо мешавад ё ки ягон беморӣ доштагии модар мақсад тарзи ҳомиладориша гузарондани модар вобастагии калон дорад. Як намуди дигари намуди бемориҳои ғайрикарисӣ ин бемори дандонҳои тетрасиклинӣ мебошад ки ин аз давраи ҳомиладории модар вобастагӣ дорад. Агар модар антибиотики тетрасиклинӣ хӯрад мақсад дандонҳои кӯдак оянда ҳамаи дандонҳо новобаста якдада ҳамаи дандонҳои қатори ҷохо ранги хокистарангро мегиранд. омилҳое ки аз модарзодӣ омилҳое ки ҷузъӣ дар давоми ҳаёт пайдо мешудагӣ ин бад будани беҳдошти ковкии даҳон флюороз бошад зиёд будани фтор дар таркиби об ва инчунин нуқсони фонашакл ин истифода бурдани щоткаҳои дандоншӯӣ ва хамираҳои дандоншӯӣ таъсир мерасонад. Агар ки дандон аз норасогии эмали дандон ё ки дентини дандон азият кашаду нодуруст интихоб кардани щоткаҳои дандоншӯӣ аз ҳад сахт будани онҳо метавонад ҳамон нуқсоне ки фонашакл ё ки нуқсоне ки дар даҳон ҳаст вайро мақсад бештар кунад. пайдоиши бемории флюороз дар давраи кӯдакӣ метавонад ҳангоми истифода аз хамираи дандоншӯӣ дорои фтор ки ба синну соли кӯдак мувофиқ нест алоқаманд бошад. флюорози дандонҳо як бемории музмин аст ки дар минтақаҳое ки дар таркиби оби ошомидани фторид зиёд аст ба вуҷуд меояд. ин бемориест ки пеш аз баромадани дандонҳо инкишоф меёбад. флюороз пеш аз ҳама ба сири дандон таъсир мерасонад. бемории мазкур дар натиҷаи ба организм муддати тӯлонӣ ворид шудани микроэлементи фтор ба вуҷуд омада бо пайдоиши доғҳо ва нуқсонҳои ҳаҷм шакл ва рангҳои гуногун дошта дар рӯи сир зоҳир мешавад. дар ҳолати вазнин устухонҳои скелети ҷоғ низ осеб мебинанд. меъёри мӯътадили фтор дар об 1 мг литр ҳисобида мешавад. ҳангоми зиёда аз 1 мг литр зиёд шудани ин мавод дар об бемории флюороз инкишоф меёбад. кӯдакони 3-4 сола ба ин беморӣ махсусан агар зиёда аз 3 сол дар минтақаи дорои миқдори зиёди фтор дар оби ошомиданӣ зиндагӣ кунанд гирифтор мешаванд. ин беморӣ одатан танҳо ба дандонҳои доимӣ таъсир мерасонад. чун қоида аз флюороз дандонҳои марказӣ асосан дандонҳои доимии кӯдаконе ки аз замони таваллуд дар мавзеи эндемикӣ зиндагӣ карданд осеб мебинанд. дандонҳои ширии кӯдак хеле кам ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. дар баъзе минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бемории флюороз ба қайд гирифта мешавад. флюороз ин яке аз намудҳои бемории ғайрикарисӣ мебошад ки дар натиҷаи зиёд шудани фтор бо тағйирёбии шакли эмали дандон ба вуҷуд меояд. флюороз бо пайдо шудани доғҳои зард пайдо мешавад. дар дараҷаҳои аввал кам мебошад, бештар дандонҳои пеш ба флюороз гирифтор мешаванд. оҳиста оҳиста миқдори ҳамон ранги дандонҳо рангаш бо зарди хокистаранг монанд мешавад. ранги флюороз бештар дар миқдори фтор агар дар об зиёд бошад барои ҳамин ранги дандонҳо иваз мешавад ё ин ки микроэлементҳое ки мақсад дар таркиби об ё ин ки ҳамин ба дандонҳои мо таъсир мерасонад. ферменти ковкии даҳон лоби даҳон инчунин метавонад ранги дандонро иваз карда. намудҳои флюороз бемор вақте ки барои мо шикоят мекунанд мо ташхис мегузорем ки дар кадом сатҳ ҳамин флюороз инкишоф ёфта истода. агар флюороз дар сатҳи доғ дорад барои мақсад флюорозро аз кариес фарқ кардан бо ранги ҳамон нуқсон бо ҷойгиршавии ҳамон нуқсон мо фарқ мекунем. мақсад дар ин ҳолат эмали дандон дигаргун нашудааст, танҳо доғи зарди равшан пайдо шудааст. ин дар ҳолати флюороз дар сатҳи доғ мегӯянд.
флюороз мешавад ба монанди флюорози захмию некротикӣ. Флюорози захмию некротикӣ аллакай дараҷаи сеюми флюороз мебошад, ки аллакай ба хурдашавӣ ва нобудшавӣ эмали дандон оварда мерасонад. Ин дар ҳамин дараҷа мебошад, ки мақсад мо бояд пешгирӣ кунем. Пешгирӣ тавассути пломбаҳо гузаронда мешавад. дар натиҷаи мутатсияи генҳо ки барои ташаккули бофтаҳои сахт масъуланд, нуқсонҳои ирсии ғайрикаресии дандонҳо инкишоф меёбанд. ҳангоми бемории гемолитикии кӯдакони навзод, порфирия, инчунин дар натиҷаи қабули антибиотикҳо аз гурӯҳи тетрациклин аз ҷониби зани ҳомила, дар дандони кӯдак метавонад ранги тағйирёбанда ё пигментатсияи эндогении дандонҳо ба амал ояд. тағйирёбии ранги сир инчунин ҳангоми баромадани дандон пас аз ҷароҳат, вақти истифодаи амалгамаи нуқра ба сифати маводи пуркунӣ ё ҳангоми пломба намудани маҷроҳои асаб дар асоси резорсин формалин имконпазир аст. бемориҳои ғайрикаресӣ ба таври шартӣ ба ду гурӯҳ тақсим карда шудаанд. якум, маризиҳои модарзодии ғайрикаресии дандонҳо. ба ин категория гипоплазияи системавӣ ва маҳаллӣ, гиперплазияи сири дандон, флюороз, аномалияҳои аз ҷиҳати генетикӣ муайяншудаи бофтаҳои сахт, дентиногенези номукаммал, дисплазияи дентинӣ ва пигментатсияи эндогении дандон дохил мешаванд. дуюм, бемориҳои ғайрикаресии дандонҳо ки дар натиҷаи омилҳои гуногун пайдо шудаанд. ба ин гурӯҳ флюороз, нуқсони фонашакл, ҳассосияти патологӣ, некроз, эрозияи сири дандон ва доғзадагии экзогении дандонҳо дохил мешаванд. пайдоиши мушкилоти гуногун дар организм дар марҳилаи ташаккур ва минерализатсия метавонад ҳам дар давраи рушди фолликулярии дандонҳо ва ҳам пас аз баромадани онҳо рух диҳад. масалан, сабабҳои асосии гипоплазияи системавӣ ихтилоли мубодилаи моддаҳо, бемориҳои шадиди сироятӣ ва маризиҳои узвҳои ҳозима мебошанд. гипоплазияи маҳаллӣ дар натиҷаи осеб ё мушкилии пародонтити музмини дандонҳои аввалия инкишоф меёбад. барои кӯдакон бештар усули дорувориро пешкаш мекунанд, барои он ки дандонҳои ширӣ иваз мешаванд. баъди иваз шудан падару модар бояд дар назорати табиб стоматолог бошад. вақте дандонҳои доимиро мебароранд, бояд назорати духтурда бошад. мо мебинем ки ҳамин беморӣ ба фолликулаҳои дандонҳои доимӣ таъсир расондааст ё ин ки не. метавонад ин беморӣ танҳо дар дандонҳои ширӣ бошад, баъди дандонҳои доимиро баровардан метавонад таъсир нарасонад. метавонад ки баъди дандонҳои ширӣ дандонҳои доимӣ ба ҳамин процесс, ҳамин беморӣ идома кунад. барои ҳамин ин ҳолатда мақсад бо тавсияи табиб стоматолог модарон аллакай пешгирии ин бемориро сар мекунанд. сабабҳои пайдоиши бемории нуқсони фонашаклро нодуруст шустани дандонҳо, истифодаи чуткаҳо бо дандонаҳои сахт ё хамираи дорои маводи зиёди соянда медонанд. нуқсонҳои сершумори кунҷӣ яке аз нишонаҳои бемории пародонтоз мебошад. суфташавии дандонҳо дар натиҷаи ихтилоли эндокринӣ ва сарбории аз ҳад зиёди артикулятории дандонҳои соидашуда бо нуқсонҳои ниҳоии дандон ба амал меояд. ин шакли ғайрикаресии осеби дандонҳо аз қабили эрозияи сири дандон аксар вақт дар беморони гирифтори тиротоксикоз ошкор карда мешавад. дар натиҷаи рушди касалии некрози сири дандон метавонанд бемориҳои системаи марказии асаб, заҳролудшавии бадан ва афзоиши истеҳсоли гормонҳои ғадуди сипаршакл ба вуҷуд оянд. вазифаи аввалиндараҷаи табибони дандон ҳангоми осеби ғайрикаресии дандонҳо барқарор кардани таркиби минералии бофтаҳои сахт мебошад. бе муолиҷаи саривақтӣ бемориҳои ғайрикаресии дандонҳо шиддат гирифта ба бофтаҳои дандонҳои ҳамшафат паҳн мешаванд. масалан, гипоплазия аввал дар сири дандон ба вуҷуд меояд, ки боиси кам шудани сафедӣ, дурахшонӣ ва шаффофияти табиии он мегардад. агар ин беморӣ табобат карда нашавад, майдони нуқсон васеъ ё амиқтар инкишоф ёфта ба дентин таъсири харобиовар мерасонад. ҳангоми муолиҷаи бемориҳои ғайрикаресии дандон, рафъи сабабҳо, баланд бардоштани устувории умумии бадан ва мустаҳкам кардани бофтаҳои сахти дандон зарур аст. муолиҷаи мавзеи зарарёфтаи дандон тавассути доруҳои дорои калсий ва фтор ба роҳ монда мешавад. барои ин усулҳои электрофорез низ истифода мегарданд. баҳри бартараф кардани нуқсони эстетикие ки дар натиҷаи осеби бемориҳои ғайрикаресии дандонҳо ба вуҷуд меоянд, дар давраи кӯдакӣ сементҳои иономерии шишагин истифода мешаванд, ки
با مطابقت баланди биологӣ خوب چسبیدن به سیر و دنتین بدون نیاز به ریزش کیسلوتگی و تاثیر محافظت کننده از کاریس خاص است. بعدتر برای برقرار کردن دندانها در ساحه دندان پزشکی لامیناسیا با روکش‌های کمپوزیتی یا سفالی استفاده می‌شوند. табобати бемориҳои ғарикаресӣ агар ки дар сатҳи доғ бошад, мо метавонем тавассути реминерализатсия гуфтани табобат ҳаст ки новобаста аз таъсири мақсад бормашинаҳо тавассути доруҳое ки дар таркибашон калсий доранд, фтор доранд, электрофорез свет мегиранд, тавассути ҳамин барқарор карда мешавад. Агар дараҷаи дуюм, сеюм бошад, тавассути пломбаҳо барқарор карда мешавад. дараҷаи чорум ё ки панҷум аллакай дандон нисфа шикаста аз бемориҳои ғайрикаресӣ табибони ортопед онҳоро ба воситаи ғилофакҳои мақсад гуногун барқарор карда барои беморон медиҳанд. дар ҳолати бемориҳои ғайрикаресӣ дандонҳо ки дорои хусусияти ирсӣ мебошанд, барои нигоҳ доштани бофтаҳои сахт усули истифодаи протез пешбинӣ гардидааст. ба беморони гирифтори флюороз тавсия дода мешавад ки истеъмоли хӯрокҳои аз фторбойро маҳдуд кунанд. барои чунин беморон аслан истеъмоли доруҳои дорои калсий муқаррар карда мешавад. ҳамчунин барои бартараф кардани доғҳо сафедкунии якҷояи берунӣ ва дохили каналӣ гузаронида мешавад. пешгӯии бемориҳои ғайрикаресии дандонҳо аз рӯи хусусияти патология ва вақти пайдоиш, инчунин муроҷиати саривақтии беморон ба муассисаҳои тиббӣ ва сатҳи табобат муайян карда мешавад. агар ки сари вақт табобат нашаванд, ба хурда шуда ва шикастани дандонҳо оварда мерасонанд. барои ҳамин пешгирии асосии бемориҳои ғайрикаресӣ сари вақт ба назди табиб стоматолог рафтан, сари вақт табобат кардан мебошад. бемориҳои мақсад нуқсони фонашакл ки дар гарданаки дандон пайдо мешавад, табобати инҳо аз пломба мондани дандонҳо сар мешавад. агар дараҷаи аввал бошад, дар натиҷаи масалан мо реминерализатсия мекунем, бо маҳлулҳое ки калсий доранд, фтор доранд дар таркибашон кӯшиш мекунем ки барқарор кунем. агар ки нашавад ё ки бемор дар дараҷаҳои сеюм, чорум агар шикоят кунад, мо метавонем тавассути пломба дандонҳоро барқарор карда барои беморон мақсад пешкаш кунем. мақсади пешгирии ин бемориҳо роҳ надодан ба рушди эҳтимолии беморӣ ё авҷ гирифтани онҳо мебошад. ҳадафи табобат ноил шудан ба қатъ гардидани раванди патологӣ ё интиқоли беморӣ ба марҳилаи ҷуброншаванда, беҳтар кардани ҳолати умумии тамоми организм, барқарор намудани тамомияти анатомӣ ва функсияи пурраи дандонҳои вайроншуда мебошад. табобат маҷмӯи чораҳои маҳаллӣ ва умумиро вобаста ба муқовимати бадан, рафъи ҳассосият ва мустаҳкам кардани бофтаҳои сахти дандон дар бар мегирад. бо ин мақсад вояҳои витаминҳо, инчунин микро ва макроунсурҳо дар якҷоягӣ бо витамини D3 таъин карда мешаванд. парҳез бо назардошти хӯрокҳое ки дар таркибашон витаминҳо ва микроэлементҳои муҳим мавҷуданд танзим карда мешавад. ҳамчунин табибони соҳа тавсия медиҳанд ки таркиби ғизо инчунин бояд дар мавриди ғанӣ будан аз сафедаҳо, равғанҳо ва карбоҳидратҳо мутавозин карда шавад, то мубодилаи калсий беҳтар гардад. ба заноне ки бемориҳои эрозия, нуқсони фонашакл ва фарсудашавии зиёди дандонҳо доранд, пас аз муоинаи мутахассисон дар ҳолати зарурӣ барои ба эътидол овардани сатҳи гормоналӣ ва табобати патологияҳои ҳамроҳшаванда муолиҷа таъин карда мешавад. ҳамчунин усулҳои гуногуни танзимнамоии фаъолияти тухмдонҳо, доруҳои дорои фитоэстрогенҳо ва мувофиқи нишондод табобати ивазкунандаи гормонҳо истифода мегарданд. нуқтаи муҳими табобати бемориҳои ғайрикаресӣ аз байн бурдани ҳама омилҳое мебошад ки боиси сарбории функсионалӣ ва осеби музмини дандонҳо мешаванд.